салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайру шодӣ бошад. Духтаракон навори имрӯз аст анами намуд комбахт омадагиай бори наван духтаро бори кананес ёра духтаракои хушрӯ бечихол пӯшидан метонен шумо тана наметобад. Нархушон духтаро 370 сомонӣ. Инам ха расветка дорад. Розви, сурх, шоколадни, молочни, ини сабзи салатви ам қаранг дорад. хулас ино 370 сомон духтарои хушрӯ. Барш 120 духтаро куртапоча 100% мебуре. Ин ёам бори нав омада ёш бесанга духтаро. Ин иш бесангай, инош сангдор. Бесангош 250, сангдорш 270 сомон духтаро. Нигоҳ кунед. Ишам аҷоиб буд хушрӯ. Ёра духтаро хубиш дар ҳамияе ки бечихол мо пӯшидан метонем. Сангиш плюс минус задаги. Иш дождик задаги духтарако. Хулас бу конкретни харидорода отдельни суратни партом доставка дорем ҳам ба шаҳри Россия, ҳам дохили Тоҷикистон духтарако.